салом алейкум дӯстони азиз, номи ман Аюб. Умедворам хуб ҳастед. мавзӯи имрӯзаи мо аз муллош, блогераш, ба ном оппозитсияш ҳамаш барои кисаи худаш кор кардааст. Мардими ғариби тоҷик. ай пули шумо мулло соҳиби хунав дар шид, соҳиби мошини пеш, соҳиби бизнес фарзандошон. Блогерш ай пули шумо соҳиби бизнес, соҳиби хунав дар территорияи Российской Федератсия. Ба ном оппозитсияш ки то 2015 хаб будан лаънатиё курнамако. ай пули шумо дӯстон. ай оппозитсияш гап мезанем, ба ном оппозитсияш курнамако. картинкое ки дар эфир мемонанд, мардими шариф Тоҷикистон. Ман программае ки мебурам ҳар рӯз сешанбе эфир, ман $100 мезанам да як моҳ. Да як моҳ $100 барои камтарка качеса хубаш. Намуда ман норозӣ ҳастам. $100 мо метавонем як камбизоата ёрдам кунем. Не ки дар як ҳафта $1000 задисам. Е мардими ғариби тоҷик. 2 сол пеш ту кӣ будӣ? ҳозир кӣ шидӣ? Наму муҳоҷир будӣ, наму муҳоҷирӣ кардеси. И гап ҳама барои чӣ задесам? дӯстон, барои чӣ и се группае кишидагиян имрӯз хуни мардими ғариба макидесан? Муллош, ба ном блогераш, ба ном оппозитсияш. Барои чӣ як бор барои пешравии шумо гап намезанам? Масалан, мо дидесем ки имрӯз то 3-4 миллиона ҷамъ кардесам. Намешавад ки 3-4 миллиона биёрем як 10-15 камбизоата ягон мактабои пеши Российской Федератсияда мо метавонем дохил кунем. Як пешравии миллат аст. ё ки бирем дар шаҳру ноёб китобхона ҳуй кунем. Копуркомон асос кунем. Мо агар имрӯз якҷоя обод накунем ватанмона, кӣ обод мекунад? Кӣ? Рус? Узбак, қирғиз? Не. Биёен якҷоя шем. Бо мегӯмтон. Мардими ғариби тоҷик. Виноват иҷа шумоем.